салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳоз дар радиои Озодӣ ва дар ин нашри барнома дар бораи омодагии Олмон ба додани танкҳо ба Украина, сафари қарибулвуқӯи нахуст-вазири Русия ба Тоҷикистон, захмӣ шудани як кӯдаки тоҷик дар урдугоҳи Алҳоли Сурия ва хабарҳои дигар суҳбат мекунем. бино ба гузоришҳо Михаил Мишустин, нахуст-вазири Русия, моҳи март ба Тоҷикистон меояд. Дар ин бора сафорати Тоҷикистон дар Русия хабар додааст. Дар хабари сафорат гуфта шудааст, сафири Тоҷикистон дар душанбе омодагиҳо ба ин сафарро рӯзи 24 январ бо Михаил Галудин, муовини вазири корҳои хориҷии Русия баррасӣ кардааст. ҳадаф ва барномаҳои сафари Михаил Мишустин ба Тоҷикистон нашр намешавад. Русия шарики стратегии Тоҷикистон ба шумор меравад, вале дар пайи шурӯи ҷанги беасоси Русия алайҳи Украина, президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон поёни соли гузашта аз набуди ҳамкориҳои баробарвазн ва эҳтиром дар доду гирифтҳои байни ҳамдигарӣ гила карда буд. гурӯҳҳои ҳукуматии маконнигории Тоҷикистону Қирғизистон ҳафтаи гузашта дар шаҳри Душанбе доир ба таъину аломатгузории қисматҳои дигаре аз гӯшаҳои баҳсбарангези сарҳади ду кишвар гуфтугӯ карданд. Вазорати умури хориҷӣ бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, ки ҷаласаи гурӯҳҳои корӣ аз рӯзи 13 январ то 20 январ дар Душанбе сурат гирифт. Ба гуфтаи вазорат, ду тараф ёддоште дар ин замина имзо карданд, вале маълум нест гурӯҳҳои маконнигорӣ дар бораи таъину аломатгузории чанд километри дигари марз ба мувофиқа расиданд. бо гузашти 13 сола аз истиқлоли ҳарду кишвар, аз 987 километр марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон, бештар аз 300 километри дигар ҳанӯз беаломату баҳсбарангез боқӣ мемонад. аз ин рӯ байни сокинони ду тараф барои манобеи табиӣ ба мисли об, чарогоҳу замин ва роҳ муноқиша сар мезанад ва ба хунрезиҳои сахт ҳам печидааст. созмони имдодии байналмилалии наҷоти кӯдакон аз ҳукуматҳои кишварҳои ҷаҳон хостааст, ки шаҳрвандони худро аз урдугоҳҳои ноамни Сурия ба ватанашон баргардонанд. дар изҳороти созмон аз рӯзи 25 январ омадааст, ки Фаронса ва Ироқ ахиран садҳо шаҳрвандонашонро баргардониданд ва кишварҳои дигар ҳам бояд ин корро кунанд. Метсугру, раиси барномаҳои наҷоти кӯдакон дар Сурия гуфт, тахминан 7000 кӯдак дар як шароити ноамну сангин ба сар мебарад. ӯ сарнавишти як кӯдаки тоҷикро намуна овардааст, ки дирӯз ба қавли Метсугру дар урдугоҳи Алҳол зери чархи як мошини борбар монда сахт маҷрӯҳ шудааст. ҷузъиёти бештари ин ҳодиса ва ё ҳуввияти кӯдак нашр намешавад. ҳукумати Тоҷикистон дар давоми 5 соли гузашта 235 зан ва кӯдаки тоҷики оилаҳои ҷангиёни Доишро аз Сурия ба ватан баргардонид, вале ҳамоно даҳо нафар аксар кӯдакон дар урдугоҳҳои Алҳолу Рожи Сурия боқӣ мемонанд. нашрияи Шпигел гузориш дод, ки Олмон тасмим гирифтааст ба Украина танкҳои пешрафтаи Леопард 2 фиристад ва ҳамчунин ба дигар кишварҳо ба мисли Лаҳистон иҷоза бидиҳад айни корро кунанд. ду мақоми расмии Амрико ба хабаргузории Рейтерс рӯзи 24 январ гуфтанд, ки ин кишвар ҳам дигар мухолиф ба интиқоли танкҳои М1 Абрамс ба Украина нест ва шояд ҳамин ҳафта дар ин бора эълоне бидиҳад. Олмон қаблан мухолифи интиқоли танкҳои пешрафтаи худ ба Украина буд ва ҳам иҷоза намедод дигар кишварҳо низ ин корро кунанд. Украина аз кишварҳои ғарбӣ мехост барои муқовимат ба нирӯҳои Русия ба Киев танкҳои пешрафта бидиҳад. созмони гузоришгарони бидуни марз аз мақомоти Қирғизистон хост, ки фишор болои дафтари радиои Озодӣ дар Қирғизистон бас карда шавад ва аз нияти бастани ин расонаи боэътибор даст кашанд. ахиран вазорати фарҳанг ва иттилооти Қирғизистон гуфт, азбаски Азаттик медиа бахши қирғизии радиои Озодӣ талаби онҳо барои аз вебсайт бардоштани гузориши видеоӣ дар бораи муноқишаи марзии Тоҷикистону Қирғизистонро набардошт, аз додгоҳ хостааст ин расонаро бандад. мақомоти қирғизистонӣ гуфтанд, ки дар барномаи видеое, ки сентябри порсол аз ҷониби телевизиони «Настоящее время» таҳия ва нашр шуд, дар зикри муноқишаи марзӣ гӯё бартарият ба мавқеи Тоҷикистон дода шуд. муфассалтар дар ин бора 4 соат баъд дар барномаи ахбори Озодӣ суҳбат мекунем.
дар ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон резиши санг хонаҳои сокинонро вайрон кардааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, дар натиҷаи сангрезии рӯзи 23 январ дар деҳаи Висиви Бартанг манзили 3 сокин тахриб шудааст. ҳамзамон кумита аз ҳалокати як сокини 36-солаи ҷамоати Барвози Рошқалъа хабар додааст. Ин мард шоми 23 январ ҳангоми ҳезумчинӣ дар кӯҳ афтода сараш ба ях бархӯрдааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз сокинон хостааст ки дар ин рӯзҳои сард эҳтиёткор бошанд. ва ҳоло қурби асъор барои имрӯз 25 январ Бонки Миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро 148 сомонӣ, $1 амрикоиро 10 сомонию 27 дирам ва 1 евроро 11 сомонию 16 дирам таъин кардааст. барномаи сархати хабарҳо дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. 4 соат баъд дар барномаи ахбори озодиро мехӯрем.